О, фаҳмидум, фаҳмидум, холаҷон. Хай, чӣ зиқ намеши, яку зиқ мешию, не ки ба ҳар ҳол. Манам ҳамин фикра дорум, хай ҳамин очаи духтардоро намурдай кохи, гуфти ҳамун бобомо ҳастанд. Насиб, бо фикр мекунем, я фикр мекунем, ба ҳар ҳол бефикр намеши, холаҷон. Хай, яку зиқ мешӣ, бо кор буд меша. Яке нофаҳмида шуда, хола, худмам хатогӣ кардам. Амакум пешида? О, амакҷон. Не, не, худо аз зиқи паноҳ дора. Майлаш, хай, кори шидагӣ шуд, дига ҳеч гуфта намеша, амак. Майлаш, майла. Морам кӯшиш мекунем, ки ҳамин мушкилиҳоро паси сар кунем. Майла, амакҷон, хай, ҳозир як камтар кор дорам, ба зангтон мезанам. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Нази, додар? Раҳмат, ака. Раҳмат. Нашинохтум, ака. Нашинохтӣ? Не. Мо ношиносем, шинос мешавем. Ҳамҷо шиштагӣ будам, як ду соат хита нигоҳ кардистам. Қариб як соат бори дарам телефон гап задӣ. Фақат табт хира, намедонам. Тиҷа? Хака, масъалаи зиндагии шахсия ам як камтарак кор бебарор шуд, ака, барои ҳамин ба ҳамин телефон гап задем. Ака, мо ҳамин ина донишгоҳ тамом кардем, 5 сол кор кардем. Ҳамсолаи мо зан доранд, сетаи фарзанд доранд, дутаи, сетаи. Мо нигоҳ кардем, сабр кардем, кор кардем, ака, кӯшиш кардем, ғайрат кардем, морам зан гирифтем, ака. Хай, нав зан гирифтаи? Куҷо наз, ака, мо қарз кардем, рафта ай бонк қарз гирифтем, қариб 70 000 сомонӣ. Тӯй кардем, тӯи бисёр зебо, бо дабдаба, ба гуфти дигаро. Ёру рафиқо, дӯстҳоро даъват кардем, тӯя гузарондем, ака, зиндагиро оғоз кардем. Ӯ як хел бародарон мегӯянд, ки нонтии нонтиро мешиносам, мо ҳам нон додем, даъват кардем. Ин, ака, 2 моҳ зиндагӣ кардем, занак баромад, бур рафт, ака. Занак баромад, ра? Хай, насиб да будаеда, ака. Ҳама чиро насибу тақдир медиҳӣ. Бале. Ман, бародар, як фикр дорам да. Ҳамин давраҳои мо бисёр давраҳои хуб будай да. И давраҳои шумо, ака, чӣ хубӣ дошт, ака? Зан намегирифтен, чӣ? Не, давраҳои мо якумш ки зана нодида мегирифтем. Зана ҳамин мерафтанд, осақолӣ мекарданд, мегирифтем зана. Фақат мо дар тай чодар зана медидем, тамом. Лекин зиндагӣ хуб буд, зиндагӣ тинҷ буд. Бо меган, ака, ҳамин зана бини, баъд гири хубтара. Мо дидем, гирифтем, ака. Ха, ака, ҳамин насибу тақдир чизе боша, ҳамонро медидаи да. Бале. Давраи шумо ҳозир чӣ хела? Чӣ хела, ака? Қарзи қавола карди, а? О, қарз. Давраи мо хеле набуд. Мо қарзи қаволаро аз хеш табор мекардем, қарза медодем, зан мемонд. Ҳозир чӣ? Қарз мекунию мурдана қарздор мешавай, зан мерававу қарз мемонад.